Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи яраки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Имрӯз рӯзи якшанбе аст, қарор дорам дар мошинбозори Душанбе ва дар видеое ки рӯзи шанбе мо гузоштем, бисёри бародаро мошинои маъқулашонро дар комментар нависондан. Имрӯз кӯшиш кардем ки ба қадри имкон чӣ қадар қуввати нерӯе ки дорем барои шуморо ба навор мегирем ва ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Фақат дастгиёра ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш навекунем. Дар навор яктаи лайка бигузоред ва фикротонро дар комментарҳои нархи наво бинависонед. Ва ҳамаи шумо хуб медонед ки айни ҳоли YouTube дигар суннат додестаи бародаро ва канали Автолайф ва якчанд бародаро, якчанд компаниҳо қади ҳамкорӣ карда истодем ва онҳо канали моро спонсорӣ доранд. Аз он ҷумла бародари тоҷикамон акаи ҷоник ки дар шаҳри Москва ва Московский област металлолом дорад, қабул мекунад пластмасс, металлпора, кабел бо нархи баланд ва ҳатман бояд бори шумо ай 500 кило боло бошад. номрои бародар дар рӯи экран мешавад, метавонед занг бизанед бародаро, бо барои шуморо нарх навоша мега ва бештар маълумот мегиред. аз ҳамаи бародаро, аз ҳамаи подписчикои канали Автолайф хоҳиш мекунам, чӣ хеле ки шумо маро мегӯед ки мошинои кадом мошина сёмка кунам, ман ҳатман сёмка мекунам ва ман ҳам аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам. мо дар Яндекс Дизайн канал кушодагим бародаро, айни ҳол Яндексдан блогерро дастгирӣ кирдистанд. силкаи канал дар комментария ҳастай бародаро, ҳама каса битавонед дар ҳамҷо як обуна шавен. боварӣ дорам ки маро мефаҳмед ва дастгирӣ мекунем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастам. бисёри бародаро ки имрӯз шаш пурсидагӣ буданд, маромад барои шуморо ҳолати беҳтарин шай уфтагим. имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Кемри 6 2018 8 моҳаги шай Европа, объёми 2,5 қатъия. маромад як қафо як тамошо кунем. комплектатсияи фул шовардагиам. Ҳолини салом. Хуб. Ай. Лутфан тамошош кунем. Хуб, ҳуҷҷат тонировкаш 1 солай. сидёнияи пеш лифтай. Хуб, пробегаш ҳамагина 67000 пробег дорад. Старт-стопай. Автопилот, автомат. خب مانیتوری کلون همه نوارد کار میکنه. بور کامپیوتر، کلیمات کنترل. خب حالی موتورش 2.5 بنزین. خب من خیره باردارو 400,000 میگه. نمره کارم میمونم. من نومی کانال افتولایف. حتما هم صحبت بشین برای شما را با ارزانان بکنن. خریدار باشین. من ماشین پیش میبینین. انا ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. نمرش اکم نمره تلفن ابومونه 905 31 38 38. Toyota Corolla бародаро, хубинакта ҳолати хубиш тамошо кунед. 2006 сол, фуллиш, объёми 1.5 қатъия, камрас худак, бензини холи, 4 та балон. фақат мегири ҳайш мекунӣ вагония. Оз ман ваҷоша камера мекунем тамошо кунед. касоида ки маъқул мешаванд, номраи акара мемонам, қайтон муомилаи хубам мекунам. оз як саломша мегирам. даро электропакетан, коробкаш автоматай. ҳамаи навортош кор мекунад. саломша тамошо кунед.
салонаш тозаки хушру вагони як қафо мегирмаш. нақша чанд гуфти рака 90000 бо муомилаам дора номра кара мемонам занг зани қайтон муомилаи хуба мекуна ҳам боз беа як запаска қалай қафуша мегиремаш ба номра кара мемонам тамошо кунем бовардаро ина запаскаш дамкрат ҳама чизош қоидавӣ ҳаст خوب شد نقش نهوات تا با معامله هم دورا نمره کارم میمونم قزانگ زنی قطعون معامله خوبا میکنه نمره تمومه یا نمره اکن 106 0 70 57 57 زنگ زنین کسایی که کارولا در کورای کم راست خودا قطعون معامله خوبا میکنه مرسدس کارمان باردارو خوب نکته حالت خوبش تماشا کنین 2006 خیرشه ابیوم دقتی گاز بنزین گاز یورا 4 هم دوره حالتی خوب شه 4 تا وانونش نوای از ما جوش کامera میکنم حجت تاینروفکا همش سولونا کاگه 2020 بوده از یک سالون شما میگیرم تماشا کنین даро электропакетан коробкаш автоматай печка кондиционер ҳамаш кор мекуна 242000 пробег дора лукам дора потолок ҳамаш нав чихолу ҳама нав мошин тозаи хушрӯа автопилот ҳамаш ҳаст даро электропакет боз як қафо мегирмаш тавану нав ҳолати хуб шад ба нархира чанд гуфти яка нархш 135000 бо муомилаам дора номро там пеш даст боз як қафо мегиремаш қафоша тамошо кунем чихолу ҳамаш наван сасяни хуби хуб шаварда 135000 бо муомилаам дора номро там пеш даст як ҳа боз ман номро якара пеш мемонам 1350 каш мемонам номро яка 551 07 0005 Toyota Corolla бардаро хубнакта 2007 сол объеми 1.6 қати састаяни хубаш 4 та балонав касоида ки маъқул мешаванд номро якара мемонам занг зани якам барои шуморо пурра маълумот метавад 4 та балон мушнавай хай бо хутунам мебинем бача боз як салоншо мегирам ай қафо коробкаш механика ҳама нарутош кор мекунад ҳамон нарутош ҳаст бародаро мултирул даро электропакет ҳамаш қоидавия боз як қафо мегиримаш тамошо кунем
24 таванонуш нав. Нархира чанд гуфти яка? 85000 бо муомилаам дора. Номро яка 907 77 68 84 918 88 46 24. Дута номер дар алоқа ҳаст. Кадом иштаки занг бизанед, яка хатон тамос да мебирояд.